Ака ҷон хит ки бозӣ буда чанд сола ишқимо очхеду дар банахлош мора мекарди қибо вақто ака хидмам намедонам не ки изминят кам не чӣ гуфтесайду кор кардесай панят кард ёд мекунем чашмои сиёҳаки химорита ёд мекунем гапота мадаже дӯстдорита ёд мекунем мне ки ту дига нести да барам ёд кардӣ бихеби омадтаги борондатарам бигарти сум гуфта духтарита фурӯхтане ки ту наметонӣ барбигардонӣ номуса гапом асос гӯш кuni ба мара фаромӯш кун ёдам кардӣ биши балам репома гӯш кун ту дар рехтагӣ ай бача бирахатишон бигарда озуи авторитети дуже дар реп коршак гарени дӯстат доштам номтамондам дар репм мегуфти дӯстат медорам фақат мекайфребам дихта пирай да гирдим не ки тира дӯст медорам ай рӯзе ай барам рафти репхонӣ шидай корам парвои арӯс надорам бароя диданат зорам ма ошиқи медихта ошиқи беозорам акаҷон хит ки бозӣ бida чанд сола ишқи мо очхеду дар банахлош мора мекарди қибо бахдо ака хидмам намедонам не ки изминят кард не чӣ гуфтестай ту кор кардестай панят кард аввал ишқи мо кино бид нағз медидай таҳти дил баъд охира изминят кардед ишқи сабил ака ку қиссаи тира гӯш кунем ай ту чӣ хелиши аввал да дилш ма бидим вози ҷои маълиши аввал да дилш ма бидим вози ҷои маълиши дига духтар да ҳаёт барои ма картинкае не ки просто картинкаи ты мада полни ҳаёта ёд дори гуфти мада противниан дига мардо не ки дида дига мард қати ралик бирез бардор ба парто аёдат типа ишқи поктона ма беақл хато кардам ӯ набудай покдоман майли ҳама ба худо да ақлим намегирад ҷо хит ки ба ҷои ай ма ӯ мегаштай қати бачо ма тилои набудим то қақати ты набудим не ки нафаҳмидим да ишқ тии бида набудим аки дили ма ях гашт ай ишқову шиқишам мегум партом ишқаву бирам ай паи зиндагишам очам тиро орзуи келин кардан дошта ки чиш гум майли ма бубахшин тан чихе нигоҳ мекунӣ дарум дига чихе ай сарсозему ишқи пешинара ралик беномус нашатони дига пешаш нара акаҷон хит ки бозӣ бida чанд сола ишқи мо очхеду дар банахлош мора мекарди қибо бахдо ака хидмам намедонам не ки изминят кард не чӣ гуфтестай ту кор кардестай панят кард аввал ишқи мо кино бид нағз медидай таҳти дил баъд охира изминят кардед ишқи сабил ака ку қиссаи тира гӯш кунем ай ту чӣ хелиши аввал да дилш ма бидим вози ҷои маълиши аввал да дилш ма